автомат, УЗО, диф автомат ва УЗДП аз якдигар чӣ фарқ мекунанд? Ин дарси муҳими мо аст. Автомат вақте ки перегруз мешавад, серборӣ мешавад, аз 40 ампер зиёд мешавад, номинали ток мепартояд. Короткое замикание вақте расиши кӯтоҳ мешавад, яъне фаза ба 0 мерасад, расиши кӯтоҳ мешавад, ина тобоварии ҷараёни расиши кӯтоҳ 4,5 килоампер аст, яъне ё 4500 ампер аст. УЗО, устройство защиты от включения, ин ҳангоме ки утечка ток мешавад, яъне ихроҷи ток мешавад. хушрӯ карда фаҳмонед, вақте ки мисол як сим сим луч мешавад ва шумо ба ҳамин сим даст мекунед, мисол нохоз, ҳаминҷа вақте ихроҷи ток мешавад, ток через шумо меравад ва нобаробарии мисол ҷараён мешавад. ҷараён дар шароити муқаррарӣ рафта мебиёяд, яъне баробар аст байни фаза ва нол. вақте ки шумо дар фаза даст гуфтед, ҳамин ҷараён нобаробар шид, фарқияти ҷараён ҳосил шид, ҳамин дар ҳудуди 30 миллиампер сар мешавад, мегира мепартояд ҳамин УЗО. фақат утечка тока нигоҳ мекунад. диф автомат, яъне дифференсиални автомат бошад. функсияи ҳам автомата дорад, ҳам УЗОя дорад, яъне ҳама перегруз ҳимоя мекунад, серборӣ, ҳама короткое замикание пешгирӣ мекунад, ҳама утечка ток пешгирӣ мекунад, ихроҷи ток, ва ҳам аз фузуншиддатӣ, аз 265 волт переменка агар зиёд шуда, агар шиддатро низ ҳимоя мекунад. Фақат фирмаи И1 мисол ҳамин функсия дорад, дигар дифференсиални автоматҳо баъзеҳош надорад. Намичи баиҷа устройство УЗДП, устройство защита от дугового пробоя. Ин бошад аз дуговой пробой, яъне вақте ки мисол контактҳо сус мешаванд дар розетка ва мисол нагрузка пайваста, контактҳо сус мешаванду искра метиҳанд ва дуго пайдо мешавад. ҳамон ҳолатда аз ҳисоби импулс ҳамин УЗДП кор мекунад ва мепартояд ва аз расиши кӯтоҳ низ ҳимоя мекунад ва перегруз низ ҳимоя мекунад, серборӣ ва расиши кӯтоҳ, короткое замикание. аз утечка ток пешгирӣ намекунад. вақте ки ҳамин функсия дошта бошад, ҳамин чиз ин хеле И делта Н 30 миллиампер мисол ё 10 миллиампер ё 100 миллиампер, 300 миллиампер ё 500 миллиампер менависонад. ин 10 миллиампер, 30 миллиампераша фақат барои ҳимояи одам истифода мекунанша. 100 миллиампер, 300 миллиампер бо 500 миллиампер аста, ӯ фақат барои зидди сӯхтор, барои пешгирӣ аз сӯхтор истифода мекунанша. бародаро, дарсҳои мо рафтеста? дар комментария просто калимаи дарс нависонед, мо ссилкаша мепартоем телеграм-каналда. дарсҳо рафтеста бародаро, бисёр дарсҳо дар ҳамонҷо мегзарад. лайк, комментария, подписатсия.